намуда аз ӯ 12 килою 175 грамм воситаи нашадори нави афюн мусодира намоянд. айни ҳол мақомоти милитсия фарзияи робитаи дигар нафарон ба ин ҳодисаи ҷиноятиро коркард намуда истодааст. муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ҷинояти қасдонаест ки оқибати он ба заифгардонии саломатии инсон нигаронида шуда василаест байни ҳаёту марг. кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазораткорҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар натиҷаи чорабиниҳои бобарори оперативӣ дар ҳудуди шаҳрҳои душанбе ва хуҷанд нақшаи ҷиноятии нашаҷалоб наврӯзов кишваршоҳ маҳмадҷонович соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ноҳияи синои шаҳри душанберо шикаста аз гумонбаршаванда 12 килою 125 грамм воситаи нашадори нави афюн мусодира намуданд. доди гирифтим дар душанбе мегузашт. Дигар касое мегирим кори ма кардам накунам ами кора. Наоборот чиқрида меалтмад. 12 килою 125 грамм афюни аз нашаҷалоб мусодира шуда тибқи хулосаи ташхис мухаддароти нав коркард шудааст ки таъсирнокӣ ва хавфнокӣ бештар дорад. маълумотҳо вобаста ба шахсият ва мавқеи шаҳрванд кишваршоҳ наврӯзов дар ҷодаи хариду фурӯши маводи мухаддир сабаб барои оғози коркардҳои оперативӣ аз ҷониби мақомоти милитсияи вилояти суғд гардида ахиран тасдиқи худро ёфт ва нисбати ӯ бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. гумонбаршуда аз нафаронест ки ба минтақаи суғд воситаи нашадор интиқол медод. тибқи фарзияи оперативӣ ӯ дар ин ҷода танҳо нест. айни ҳол барои муайян намудани ҳаммаслакон чорабиниҳои иловагии оперативии тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст. ҳаракатҳои ғоратгарии ҷавони 19 сола сокини шаҳри хуҷандро ки бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ аз хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 ҳамин шаҳр маблағи пулӣ ва телефони мобилӣ тасарруф намудааст, мақомоти милитсия ошкор намуд. давоми 3 сол 3 нафар ҷабрдида мунтазам аз ҷониби гумонбаршуда мавриди ғорат қарор гирифтанд. мақомоти милитсияи шаҳри хуҷанд гумонбари ҷиноятҳои ғоратгариеро ошкор намуд ки ҷабрдидагони он хонандагони мактаб мебошанд. бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ тасарруф намудани маблағи пулӣ ва телефон аз мактаббачаҳо усули ҷиноятиест ки милитсия ба шаҳрванд Комилов Абдураҳим Абдуҷамилович бо лақаби Ангрен соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи шаҳри хуҷанд нисбат медиҳад. зарардидагони ғоратгарӣ 3 нафар хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 маркази маъмурии вилоятанд ки давоми 3 сол мунтазам аз ҷониби гумонбаршуда Абдураҳим Комилов мавриди ғорат қарор гирифтаанд. قصه‌های مرا گفته در کیسه‌ام چند پول که باشد میگرفت از 3 تومان تا 15-20 تومان اکسام پولگی پولم را کشته گرفته است. гумонбаршуда Комилов таълимдидаи ҳамин мактаб буда, новобаста аз он ки соли 2018 муассисаи таълимиро хатм намудааст, озодона дар дохил ва ҳудуди мактаб гаштугузор намуда дар баъзан ҳолат дар ҳузури омӯзгорон нисбати хонандагон зӯроварӣ нишон медодааст. синфанда будам ман омаду дарек шоду мана ҷезад معلمه نه برو گفت شوننده سونی مجبور یخه دیزم اما سونی مجبور شده بروندم و پول میتی گفت سونی اوگرجینه کده و من اگر پول نتیگم میزنم خربان کالتر میخوام یا بوز میشیفته فقط باید میکرد سونی بعد من سینف به دروندم درس تمام شد در برینی مکتب سونی با همین گپایش رو گفته از من سونی 50 تومان گرفت. вақте ки кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазораткорҳои дохилӣ дар шаҳри хуҷанд дар ин хусус маълумоти оперативӣ гирифтанд, ҷабрдидаҳо баъди аз даст додани аз 1 то 3 адад телефон такрор ба такрор супордани маблағи хароҷотие ки аз волидон мегирифтанд ва аз ҳад гузаштани мушзурӣ, яғмогарию тамаҷҷӯҳиҳои Абдураҳим Комилов маҷбур шуданд ба милитсия муроҷиат намоянд. кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок зимни чорабиниҳои оператививу тафтишотӣ исбот гардида аз рӯи ҳодиса барои ғоратгарӣ нисбати Комилов бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. соли 2017 вақте ки ман мактаб мехондам як духтарак 4 телефонашо гирифтам, фурӯхта худамро сарф кардам, баъд мактаби тамом кардам, Россия рафтам, омадам 50 сомон пул در کار بود. یک بچه مکتب دیدم پولش بود
50 سوم پرسیدم گفتم албатта ҷинояткор беҷазо намемонад, лекин ҷалб гардидани ҷавони раҳгумзада ба ҷавобгарии ҷиноятӣ роҳи ҳалли муаммо нест. Саволи мавриди таваҷҷӯҳ он аст, ки дар ҳудуди мактаб ин гуна ҳодисаҳои изтиробангез рух диҳаду маъмурияти мактаб гӯё бехабар бошанд. Ё волидон моҷарои ба сари фарзандон омадаро чаро эҳсос накарданд? Ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки масъулини дар тарбияи ноболиғон манфиатдор ӯҳдадории хешро ба таври зарурӣ иҷро намекунанд. кормандони шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара 4 нафарро барои анҷом додани ҷинояти тамаҷҷӯӣ дастгир намуданд. гумонбаршудаҳо бо таҳдиди ифшои маълумоти беобрӯкунанда аз як сокини маҳаллӣ 20 000 сомонӣ талаб намуда, баъди гирифтани 5 000 сомонӣ пешпардохт боздошт мешаванд. каҷрафтории 4 нафар ҷавонро, ки бо маслиҳати пешакӣ мехостанд бо роҳи ҷиноят маблағи пулӣ ба даст биёранд, мақомоти милитсия дар ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара ошкор намуд. шаҳрвандон Нарзиев Фахриддин Фазлиддинович, соли таваллудаш 1991, Соҳибназаров Алиҷон Юсуфович, соли таваллудаш 1987, сокинони ҷамоати деҳоти чоркӯҳ Низомов Фирӯз Икромович, соли таваллудаш 1993, сокини ҷамоати деҳоти Навгилен ва Ғиёсов Илҳом Ильёсович, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти сурхи шаҳри Исфара дар содир намудани ҷинояти тамаҷҷӯӣ гумонбар дониста мешаванд. ин иттифоқи чоргона бо мақсади ба даст овардани маблағи муфт як ҷавони 30 соларо таҳқиру тамасхур намуда ҳаракатҳояшонро тавассути телефони мобилӣ ба навор гирифта, дар идома бо таҳдиди паҳн намудани сабти наворбардоришуда аз ӯ 20 000 сомонӣ талаб менамоянд. тамоша баъд куҷо рафтӣ? чоркӯ рафтӣ ту. чӣ мақсад киттӣ? чоркӯ мақсад киттӣ сиёмкаи буду нишон дода пул гирӣ мақсад. фаҳмо. чунин иқдомро гумонбаршудаҳо аз усули ҷазодиҳӣ меҳисобанд, ки гӯё ҷабрдида бадахлоқ бошад ва назди худ мақсад мегузоранд, ки бо ҳамин роҳ ӯро ҷазо диҳанд. аз 20 000 сомонӣ талаб намуда зимни гирифтани 5 000 сомонӣ гумонбаршавандаҳо аз ҷониби кормандони мақомоти милитсия дастгир карда мешаванд. сабти видеоӣ ва дигар олотҳои дар ҷиноят истифодашуда далелҳои шайъе мебошанд, ки гуноҳи дастгиршудаҳоро исбот менамояд. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ тамаҷҷӯӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати 4 нафар гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда шудааст. мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон дар асоси муроҷиати 8 ҷабрдида нисбати як нафар тоҷири мардумфиреб парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. бо ваъдаи шарикӣ дар тиҷорат ҷабрдидаҳо маблағҳояшонро дар ихтиёри ӯ гузошта минбаъд аз даст медиҳанд. имрӯзҳо дар доираи фаъолияти соҳибкорӣ ва доду гирифти пулӣ ҷинояти қаллобии зиёд ба қайд гирифта мешавад. ваъдаи шарикӣ дар тиҷорат ва ба даст овардани маблағ ё молу маҳсулот маъмултарин усулест, ки баъзе бонон тоҷирон истифода мебаранд. ҳамин гуна ҳаракатҳои мардумфиребонаи шаҳрванд Нуралиев Ҷамшед Мақсудович, соли таваллудаш 1994, истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон сабаб шуд, ки баъди интизориҳои зиёд якчанд нафар ҷабрдида барои рӯёнидани маблағҳои аз даст рафта ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон муроҷиат намоянд. гуфт илтимос ҳамин кори манро буд кун ва ман ваъда 24 000 сомонӣ додам. миёни 20 рӯз ба гуфт ки гардонида метиҳам. 20 рӯзаш қариб охири соли нав метиҳам. гуфт ки манам ҳозир қариб вақт тамом шуда истодааст, не ҷамшид аст, не пул аст. гумонбаршаванда соҳибкори номуваффақ дар соҳаи доруфурӯшӣ буда нимаи дуюми соли 2018 то вақти боздошт шудан аз ҷониби кормандони мақомоти милитсия дидаю дониста бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрвандон даромада гӯё фаъолияти соҳибкориашро васеъ менамуда бошад, маблағи пулӣ ба даст оварда ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. дорухона доштам аз рӯзии фанвар аз шахси дига маблағҳои пулӣ ва дорувориҳои гуногун гирифта маблағҳоро ва дорувориҳоро баргардонида натавонистам. анвар рӯзиев, сокини ноҳияи бобоҷон ғафуров, аз ҷабрдидагонест, ки ваъдаҳои гумонбаршуда Ҷамшед Нуралиевро бовар карда 65 000 сомонӣ зарар мебинад. ба ҳамин монанд соҳибкорон сокинони шаҳру ноҳияҳои Бӯстон, Гулистон, Истаравшан ва Спитамен фиреб хӯрданд. то ҳозир 65 000 сомон қарз дорад. вақте ки шумо аз он маблағҳои пулитонро талаб мекардед, чӣ ваъда медодашуд? имрӯз мешавад ки пайдо мешавад мегуфту ҳамин ки охираш телефонашро кушту гум шуд.
мақомоти тафтишотӣ сабаби аслӣ ба доми қаллоб афтодани ҷабридаҳоро ба зудбоварӣ нисбат медиҳад. Аз 8 ҳолати тақаллубкории гумонбаршуда Нуралиев, ки феълан тафтишот ба қайд гирифтааст, дар маҷмӯъ ба шаҳрвандон аз 125 000 сомонӣ зиёд зарар расонда шудааст. ҷоизи таъкид аст ки гумонбаршаванда Нуралиев Ҷамшед ба ҳар як ҷабридагон баҳри бовар кардани худ бо додани забонхат ваъда медод, ки дар рӯзҳои наздик маблағҳои гирифтаашро саривақт бармегардад. Аз рӯи далелҳои ошкоргардида барои мардумфиребӣ нисбати Ҷамшед Нуралиев бо моддаи 247 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии ӯ маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон ё милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд. чанде пеш дар расонаҳои хабарӣ оиди шикастани нишонаҳои сари қабр дар қабристони деҳаи боғи калони шаҳри Тарафшан хабар паҳн гардид. кормандони мақомоти милитсия муайян намуданд, ки ҳодиса характери ифротӣ надошта аз ҷониби ноболиғи 14-сола содир шудааст. баъди дар сомонаи радиои озодӣ интишор гардидани хабар оиди аз ҷониби афроди ношинос шикастани санги қабр дар қабристони деҳаи боғи калони ҷамоати деҳоти гули сурхи шаҳри Тарафшан, мақомоти милитсия гумонбари кирдори зидди ҳуқуқиро муайян намуд. ёдрас мешавем, ки ҳодиса санаи 1 март ба вуқӯъ пайваста дар асоси муроҷиати раиси кумитаи маҳаллаи деҳаи боғи калон шаҳрванд Мусоев Холиқ дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Тарафшан ба қайд гирифта шудааст. шахси номаълум 5 адад санги болои қабрро шикаста бо ин кирдораш нороҳатии аҳолии деҳаро ба вуҷуд меорад. мақомоти милитсияи шаҳри Тарафшан чорабинҳои дахдори оперативи тафтишотиро гузаронида муайян сохт, ки ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфнокро як ноболиғи 14-сола сокини деҳаи сандақундаки ҷамоати деҳоти қалачаи калони шаҳри Тарафшан содир намудааст. ҳодиса хусусияти ифротгароёна надошта, гумонбари эҳтимолӣ зимни гӯсфандҳояшро дар ҳудуди оромгоҳ чаронидан бо мақсади дигар намудани самти ҳаракати чорво сангпартоӣ менамояд, ки дар натиҷа ба нишонаҳои болои қабр зарар расонда мешавад. вобаста ба ҳолати мазкур маводҳои тафтишотӣ ба расмият дароварда шуда, баҳри қабули қарори қонунӣ санҷиш идома дорад. бояд тазаккур дод, ки тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба чунин кирдор ҳамчун вандализм баҳои ҳуқуқӣ дода шуда, сину соле ки аз он ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ фаро мерасад 16-солагӣ муқаррар шудааст. яъне ноболиғ субъекти ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ вандализм ё ҷиноятии он шуда наметавонад. илова бар ин масъулини мақомоти корҳои дохилӣ бо ноболиғ ва волидони ӯ суҳбати профилактикӣ гузаронда асли воқеаро ба аҳолии деҳаи боғи калон фаҳмониданд. сокини ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара аз рӯйхати ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда бардошта ва аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод гардид. бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ масъулини мақомоти милитсия гумроҳшударо, ки дар асоси моддаҳои 187 ва 307 кодекси ҷиноятӣ дар ҷустуҷӯ қарор дошт, ба ҳаёти оҳистошта баргардониданд. кормандони шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар доираи амалиёти ҷустуҷӯ дар асоси барномаи давлатӣ баргардонидани афроди гумроҳзада, пайравони гурӯҳу равияҳои фаъолияташон дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ, ки берун аз ҳудуди кишвар қарор доранд, бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ шаҳрванд Аюби Ҳамдамзод, сокини ҷамоати чоркӯҳи шаҳри Исфараро, ки аз рӯи моддаҳои 187 ташкили иттиҳодии ҷиноятӣ ва 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ расман дар ҷустуҷӯ қарор дошт, ба ватан баргардониданд. вақтҳои холигӣ кам кам ба саҳифаҳои интернетӣ даст доштам. ҳавай саҳифаҳо дар онда медидам. ногоҳ ба гурӯҳҳои 34 ва гурӯҳи ҳизби наслии ислом, ки худ аз соли 2010 аъзо будам, кам кам саркор доштам. хар баъзе фикри ақидаҳо менавистам, баъзе лайкҳо мемондам, баъзе тақсим па делетиса мекардам. ҳамин сабаб шуд, ки нисбати ман делаи ҷиноятӣ аз рӯи қисми 187 ва 307 парванда оғоз шуда будааст. ба ман хабар доданд. бино ба маълумоти оперативию тафтишотӣ номбурда, ки пешаи омӯзгорӣ дорад, ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода, фикру ақидаи онҳоро ҷонибдорӣ ва вобаста ба сиёсати имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон баромадҳои иғвоангез намуда ба бадномкунии мақомотҳои давлатии Тоҷикистон машғул шудааст. чунин кирдори ҷиноятӣ боис мешавад, ки нисбати Аюби Ҳамдамзод моҳи октябри соли 2018 дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. تشبس
پرزیدنت محترم ما امام علی رحمان شخصانی که به یگان جنایت اشدی آنها همراه نیستند دعوت کرده شدند که از کدام مملکت هایی که دور نزدیک نباشند به وطن خود برگردند. هیچ کس به آنها ممانعتی ندارد. با همین دعوت گوش داده ایستاده من این داماد ما ایوب جان به وطن بازگشتند. من ارگان های حقوقی شناس شدند دیدند که در حقیقت یگان جنایتی سخت صادر کرده نشده است. از نادانی بعضی از گمراهی بعضی راه ها به همراه شدگی یعنی حزب داخل شدگی دیگر یگان کاری بدین در نزد دولت خیانتی نکردند. درک خطاگی و اختیاراً برگشتن به مقامات تفتیشاتی اسمی ایوب همدمزاد از روی خط جنایتکاران اشدی جستجو شونده برداشت و او از جوابگری جنایتی آزاد گردید. پیشگیری از تعلیمات غیر قانونی دینی در خارج کشور و برگرداندن چنین افراد سمت فعالیتی است که مقامات میلیسیا کارگزاری می‌نماید. گزارش نوبتی اویدی پذیرفتن دعوت مقامات میلیسیا از جانب ساکنین جماعت دهات خانه آباد شهر اسفره معلومات می‌دهد. با راه کارهای فهماندهی به وطن برگردانیدن دانشجویان دانشگاه‌های دینی خارج کشور برنامه دولتی است که تمام مقامات در این سهم موظف شدند. زیرا تجربه نشان می‌دهد که اکثر چنین جوانان در خارج تعلیم گرفته اعتقاد دینی خود را از تاثیر محیط تغییر داده عقیده و اندیشه‌های بیگانه را پیرو می‌شوند. کارمندان شعبه یکم وزارت کارهای داخلی در شهر اسفره با اصول فهماندهی ساکن جماعت دهاتی خانه آباد شهر اسفره دورانوف نرزالله فیض‌الله‌ویچ را که از سال 2000 تا سال 2007 در دانشگاه العسکری شهر قاهره دولت مصر عرب تحصیل نموده بعد ختم از امارت برنگشته در همانجا فعالیت دینی می‌نمود به وطن برگردانیدند. از سال 2000 تا 2007 در جمهوری مصر عرب تحصیل گرفتم. بعد از آن به دولت امارات متحده عرب برای فعالیت و برای کار کوچیدم و از سال 2007 تا این جانب تا 2019 در امارات متحده عرب قرار دارم. پیش از آمدنتون به تاجیکستان با چه کار مشغول بودید؟ و من پیش از به تاجیکستان آمدم در دولت امارات متحده عرب امام مسجد بودم. هر نفری تحصیل در خارج را انتخاب نموده باید اقدامش رسمی صورت گیرد. خلاصه براری و پذیرفتن دعوت مقامات میلیسیا از جانب نرزالله دورانوف قابل توجه بوده. دیگر شهروندان از جمله پدر و مادران شخصانی غیر رسمی به تحصیل دینی در خارج بوده را ضرور است که بی‌طرفی را اختیار نکرده برای بازگشت فرزندان کوشش نمایند. با گفته مقامات چنین تدبیر برای پیشگیری از حالت‌های گرویدن جوانان به حزب و رویه‌های خاراکتر اکستریمیستی داشته مساعدت می‌نماید. فعالیت بازرسی دولتی автомобили کاملا با مقصد پیشگیری از حادثه‌های ناخوشی راه و نقلیاتی نگرانده شده است. عادی چند صدمه که از قاعده ویرانکنی‌های دغل سرچشمه می‌گیرند و چاره‌بینی‌های مقصدناک خدمات بازرسی دولتی автомобили در گزارش نوبتی تماشا کنید. بعد رخ دادن صدمه راه و نقلیاتی دیده و دانسته به شخص جبریده که در وضعیت برای حیات و سلامتیش خطرناک قرار دارد نرساندن یاری اولی طبی دسترس نکردن به مؤسسه نزدیکترین طبابتی و به خبر دادن به مقامات حفظ حقوق جای حادثه را ترک نمودن راننده قانونگذار در ماده 127 و 212 کدکس جنایتی جوابگری جنایتی پیش بینی نموده است. چنین حالت سنه 15 مارت در حدود شهر خوجند به قید گرفته شد. راننده همدموف سهراب سنگینویچ استقامت کننده شهر استرافشان واسطه نقلیات تمغه رنج روور که به خویشاوندش اولوغبک عبدالقاسموف تعلق داشت و او را همراهی می‌نمود اداره نموده هنگام حرکت در کوچه گگارین شهر خوجند از سبب بلند نمودن سرعت حرکت از معیاری مقرر کرده شده به خطری حرکت در راه را تامین کرده نتوانسته پیاده‌گرد زن 42 ساله استقامت کننده شهر خوجند را که از طرف راست به چپ راه می‌گذشت پخش نموده از جای حادثه غیب می‌زند. من یک ماشینم سوست کردم میبینم که سوست کنم الکی میزنم گشته گاز زیر کردم این خیلی افغان کنم این خیلی افغان کنم گفتم که این ضعیف دوید اینا پخش کردم همه وقت ماشین احتیاط کرده آیسته های گویید حرکتی راه و قاعدش به رعایت کنید که رنگی همین من بوین همین خیلی صدمه ها باید دچار نشوید.
ҳангоми гузарондани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони мақомоти милитсия ҷинояти мазкур бо изи гарм ошкор карда шуда нисбати ронанда ва соҳиби нақлиёт парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ҳамчунин санаи 18 март садама бо оқибати марг дар километри 83-ми роҳи нақлиётгарди айни Панҷакент ба қайд гирифта шуд. ронандаи автомошини тамғаи Мерседес Бенз дар ҳудуди деҳаи Суҷинаи шаҳри Панҷакент аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада чапа мешавад, ки дар натиҷа мусофири нақлиёт ҷавони 21 сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. идораи воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ ҳарчанд паёмадҳои нохуш дошта бошад ҳам ба ин нигоҳ накарда мутаассифона ҳоло ҳам шаҳрвандон пас аз истеъмол намудани машлуботи спиртӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ сари чамбараки воситаи нақлиёт нишаста онро идора менамоянд. онҳо ҳатто хаёл ҳам намекунанд ки бо ин рафтори худ метавонанд чандин нафаронро аз ҳаёт маҳрум сохта маъюби ягумра гардонанд. дар давраи 2 моҳи сипаригаштаи соли 2019 аз тарафи роҳбарият ва кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо 351 ҳолати идораи воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шудааст, ки аз онҳо 194 ҳолати идораи воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкор карда шуда. нисбати 130 нафари онҳо ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз татбиқ карда шуда. аз 34 нафари онҳо бошад ҷарима ба маблағи 300 нишондиҳанда барои сопо, яъне ба маблағи 455500 сомонӣ ҷарима истонида шуда. ҳамаи онҳо ба муҳлати 5 сол аз ҳуқуқи идораи воситаҳои нақлиёт маҳрум карда шуданд. куҷо оштид? ягон зиёфат доштидми? зиёфат дошта, ҳамзиво таклиф кард. ҳама кард. Мана муқа нӯшидагӣ ман тамом. Арақ, а? Ҳа. куҷо нӯшидӣ? Файз нӯштам ако. ҳамонҷо ишта нӯштам. Арақон кадайме? Виски. Пива? Виски. Виски. ҳамзамон бо моддаи 336 қисми 1 барои аз тарафи шахси ҳуқуқи ронандагӣ надошта идора кардани воситаи нақлиёт ва моддаи 336 қисми 2 барои ба шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад вогузоштани идораи воситаи нақлиёт 135 ҳолат ошкор карда шудааст. аз 94 нафари онҳо ба маблағи 494490 сомонӣ ҷарима истонида шудааст. тағйироти иловаҳои воридгардида агар аз як тараф баҳри паст гардондани сатҳи садаманокӣ равона гардида бошад, аз тарафи дигар баҳри баланд бардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандони кишвар равона гардидааст. барои пешгирӣ аз рух додани садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки ноболиғон бозрасии давлатии автомобилӣ ба хонандагони муассисаҳои таълимӣ омӯзонидани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ, аломатҳои роҳ барои пиёдагардон ва пурзур намудани дигар чорабиниҳои тарғиботиро зарур мешуморад. чанде қабл дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо иштироки намояндаи бозрасии давлатии автомобилӣ дарси кушоди намунавӣ оид ба қоидаҳои ҳаракати роҳ гузаронида шуд. бо нишон додани саҳнача оиди тарзи дуруст гузаштан аз роҳи мошингард, саволу ҷавоб бо хонандагон дар мавзӯи гузаргоҳ ва намудҳои он, қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ бо иштироки пиёдагардонро ба хонандагон фаҳмониданд. мавзӯи дигар аломати роҳ барои пиёдагардон номгузорӣ гардида бо истифодаи аёният ва расм дар бораи намуди аломатҳои роҳ ва вазифаи онҳо, аҳамияти аломатҳои роҳ дар ҳаёти ҳаррӯзаи ҳар як иштирокчии ҳаракат маълумот доданд. ҳамин гуна чорабинии таълими тарбиявиро шӯъбаи маориф ва бозрасии давлатии автомобилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ноҳия гузарониданд. бо иштироки хонандагони синфҳои дуюм ва панҷум дар мавзӯъҳои пешгирии садамаҳои нақлиётӣ дар роҳ ва чароғаки раҳнамо ва аҳамияти он дарси кушод оид ба қоидаҳои ҳаракати роҳ гузаронида шуд. бо кӯшиши омӯзгорону хонандагон шиёри овеза, аёният ва саҳнаҳои ҷолиб вобаста ба мавзӯъ таҳия гардида буд, ки аз огоҳӣ доштани хонандагон аз қоидаҳои ҳаракати роҳ дарак медод. мутаассисони чорабинӣ аз овони хурдсолӣ омӯхтан ва донистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳро кафолати бехатарии кӯдакон арзёбӣ намуданд. бо мақсади баланд бардоштани малакаи касбии занҳои ронанда, ташвиқу тарғиби қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва таҷрибаи бехатар идора намудани воситаи нақлиёт аз ҷониби бонувон, ҳамасола бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилӣ озмуни автобонуро доир менамояд. санаи 16 март дар автодроми шаҳри Душанбе озмуни автобону 2019 баргузор гардид.
дар озмуни мазкур вилояти суғдро 3 нафар занони ронанда Азимова Мутабар, Сулиева Мақсадой аз шаҳри Хуҷанд ва Раҳмонова Шабнам аз шаҳри Конибодом намояндагӣ ва аз рӯи шартҳои озмун маҳорати ронандагиро нишон доданд. Озмун бо иҷрои 5 шарт: ороиши автомобил, донистани қоидаҳои ҳаракати роҳ, рондани автомобил дар автодром, шарҳи қисмҳои автомобил ва намоиши овезаи тарғиботӣ ҷараён гирифта ронанда Мутабар Азимова, намояндаи вилояти суғд, дар байни 50 нафар иштирокчӣ соҳиби ҷои аввал гашт. ғолиби озмун бо тӯҳфа ва ифтихорномаи раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилӣ қадрдонӣ гардид. Масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ӯро бо тантана пешвоз гирифта барои нишон додани маҳорати баланди ронандагӣ ва дар сатҳи ҷумҳурӣ муаррифӣ намудани вилояти суғд изҳори сипос намуданд. дар ин бахши барнома оиди чорабиниҳои маърифатӣ ва таълими тарбиявии милитсия маълумот медиҳем. ҳафтаи гузашта шӯрои занони раёсат мизи мудаввар ташкил намуда муаммоҳо вобаста ба ҳаёту фаъолияти бонувонро баррасӣ намуданд. ҳамчунин бо ташаббуси роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилоят бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим байни наврасони 13-14 сола мусобиқаи dastavии футбол ташкил карда шуд. дар тарбияи ҷомеа ҳиссагузорӣ намудан хислати азалии зан модар аст. шӯрои занони раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд бо ташкили мизи мудаввар масъалаҳои марбут ба фаъолияти занон дар мақомоти корҳои дохилӣ ва иштирок дар корҳои ҷамъиятеро баррасӣ намуданд. дар ҷараёни мизи мудаввар оиди иқдомоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани мақоми зан модар дар мақомоти маъмурии идоракунӣ, дастгирию ғамхорӣ нисбати онҳо, фароҳамсозии шароити таҳсил ва кор дар сохторҳои муҳими давлатӣ барои занон сухан рафт. роҳбари шӯрои занони мақомоти милитсияи вилояти суғд, сардори котиботи раёсат полковники милитсия Каромат Тоҷиева вобаста ба ғамхориҳои ҳукумати мамлакат, дастгирию имтиёзҳои ба ҳаёту фаъолияти занон нигаронидашуда ба аъзоёни шӯро маълумот дода таъкид намуд, ки ҷавобан ба чунин ғамхорӣ баҳри хизмат ба нафъи ватан занони мақомот фаъол бошанд. пешгирии падидаи номатлубе чун бегонапарастии бонувон, кор дар самти муноқиша ва хушунати оилавӣ аз мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳ буд. дар доираи амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ ки чанд муддат инҷониб дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо ташаббуси мақомоти милитсия ҷараён дорад, миёни занону бонувон пурзур кардани корҳои фаҳмондадиҳӣ заминаест, ки метавонад ба коҳишёбии муаммои мазкур мусоидат намояд, гуфта шуд дар мизи мудаввар. роҳбарияти раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз байни наврасони соли таваллуди 2005-2006 мусобиқаи варзишӣ дар намуди футболи хурдро барои дарёфти ҷоми Наврӯз 2019 ташкил намуд. ҳадафи чорабинии варзишӣ пешгирии амалҳои номатлуб байни наврасон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим буда таҳти шиёри варзиш рамзи дӯстиву рафоқат гузаронида шуд. санаи 16 март маросими тантанавии оғози мусобиқаи dastavӣ дар варзишгоҳи хурди маҷмӯъаи варзишии бисолагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. ҷиҳати иштирок дар ин мусобиқа 9 даста футболбозони наврас аз шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Конибодом, Бобоҷон Ғафуров, Мастчоҳ, Ҷабор Расулов ва Спитамен номнавис шуданд. мусобиқаи dastavӣ аз рӯи системаи олимпӣ ҷараён гирифт. рафти мусобиқаро масъулини шӯрои ҷумҳуриявии варзишии Динамои мақомоти корҳои дохилӣ бо ҷалби мураббиёни Федератсияи футболи вилояти суғд доварӣ намуданд. футболи хурд давоми 3 рӯз идома ёфта, футболбозони навраси шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Бӯстон бартариати варзишии худро миёни дигар дастаҳои иштирокчӣ нишон дода ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. бо ҳисоби 3-2 футболбозони дастаи Хуҷанд ғолиб омада ҷоми мусобиқаро ба даст овард. дар мусобиқаи мазкур мақоми сеюмро футболбозони навраси ноҳияи Мастчоҳ баъди ғалаба аз болои дастаи ноҳияи Ҷабор Расулов соҳиб шуданд. дар маросими ҷамъбастӣ муовини сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд полковники милитсия Музаффар Ализода иштирок намуда варзишро омили устувории саломатӣ ва обутоби бадан унвон кард. аз он изҳори хушҳолӣ карда шуд, ки рӯз то рӯз барои варзишгарон шароит фароҳам гардида, варзишгарони тоҷик парчамбардори ватан мешаванд. ғолибони мусобиқа дар вазъияти тантанавӣ бо диплом, медал ва тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд. ҳамчунин маҳорати футболбозони навраси боистеъдод, даврозабон, ҳимоятгар, нимҳимоятгар ва ҳамлагари беҳтарин дар алоҳидагӣ қадршиносӣ шуд. вақте кору пайкори шумо дар чорчӯбаи қонун ва меъёрҳои ахлоқӣ сурат мегирад, ба рафтори шумо касе эрод нахоҳад гирифт. инҷо расидем ба фарҷоми барнома. бо милитсия ҳамкорӣ намуданро фаромӯш насозед. хушрӯзӣ ва ояндаи сабзро бароятон таманно дорем. то дидори навбатӣ, хайр.